ҳама баҳмеди ма мешинан охи карда хурдан гирен мара нигоҳ карда меистем ягон овқот нест бихӯрем ҳола да ҳамин бачаҳотон хитон овқот кунен чӣ кор мекунам ҷойнашада сал кунидам ки ма ҳози худ мавқотам мепазам ҳеҷ беақл ман хати газистам бахши раҷабали ибронӣ эҳа и посудаҳошонро бинен ношушта барои мара мондиам касе хурдагии худша худаш намешувад бо барои як одами дигара мемонанд ки биёя бушӯаша ягон кас хурдагии шуморо намешувад янга ягон овқот нест бихӯрем надидести ман нав ай дарс омадагиам охи аён телефон гуфтан янга ягон овқот накардем ба бихӯрем охи ишнае дар ин хона ба фикрам ки тоққа ма овқот намехӯрам ҳамаи одамои хона бароварди ма овқот мехӯранд ҳама баҳмеди ма мешинанд охи карда хурдан гирен мара нигоҳ карда меистем янга коса посаам ба ғаж намед якам бина чӣ мега овқот накардем бо ма дар хонамон ку дастма дар кор намезадам кор намекардам фақат овқоти маро очам тайёр мекард мехӯрдам бадабин бачам омаде бале очаҷон чӣ овоз баланд дорӣ ичи очаҷон амин янга мегӯям ки ягон овқот накарда гишнаем бихӯрем рост мегӯям гад лав ай дарс омад бачам бефарашта бози ма овқота худам мепазам майла тура ҷойнашада сал кунидам ки ма ҳози худ мавқотам мепазам ҳеҷ гап не бачам ҳеҷ гап не хола да ҳамин бачаҳотон хитон овқот кунен чӣ кор мекунам бар хонаи мо ку модарам барои моро овқот тайёр карда мемонд эй занаки беақл мана дур дидаам забону дуроз шудая эй занаки беақл и чӣ гапай тра ҳурматат кардан эҳтиромат кардан мера муҳаббатат кардан чӣ чизе ки гуфти ба чени дилат ба хоҳиши дилат кардан фикр мекунӣ ҷо одамотада ягон аблаҳанд ягон беақланд ягон нофаҳманд модари маро бояд ай модари худат як зарра кам надонӣ мефаҳмӣ амира те беақл вазифаи келинита фаромӯш кардӣ ту медонӣ ки дар ин хона келинӣ ту ягон каралева нести дар инҷа ту келинӣ ту бояд қадри қимати келин буданта бидонӣ оянда турам хиштоманд мешавӣ ҳамин модарои морам дар вақташ хизмати хиштоманд накарданд чӣ чизе ки хиштоманд гуфт гӯш карданд саршона боло накарданд имрӯз ки ба сини сол расидан ту бошӣ бо забону дуроз ба синшона гап мезанӣ беақл ман хати газистам бахшиш бипурс дӯстони азиз ба диққати хоҳарон модарон ва апаҷонон мерасонам ки ширкати атомӣ барои ҳар яки шумо шароити хуби корро фароҳам овардагиа ки шумо метавонед дар хонаҳотон нишаста кору фаъолияти худтона бизнеси худтона пеш бурда моҳ ба моҳ маошҳои хуба ба даст биёред барои ба кор қабул шудан шумо на диплом лозимай на забонҳои хориҷиро донистан лозимай на донишҷӯ духтараку шумо ҳам 100% метавонед кор кунед апаҷоное ки дар корхонаҳои давлатӣ ё корхонаҳои шахсӣ кор мекунед шуморо ҳам 100% яъне ки онлайн тариқи телефон метавонед ки кору фаъолияти худтона бизнеси худтона пеш бурда бо 3-4 ҳазор сомон яъне ки маблағ маош ба даст биёред барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед рақамҳои болои экран ватсапи апаи шаҳлобону апаи хидмонае ҳамин апаҷони мада муроҷиат мекунед апаи мара савол метавонед ҳамаи нозукиҳои кора нақта ба нақта як ба як ҳамаи шуморо яъне ки бепул мефаҳмона ёдтон мета регистратсиятон мекунад фақат неки айноми раҷабалии ибронӣ муроҷиат кунед ин апаи шаҳлоҷон дар хизмати ҳар яки мо шумо апаҷонои ма хоҳарҷонои ма модарои азиз бинависен апада дар ватсапаш ҳамаи нозукиҳои кора апаҷони ма шуморо ёд мета мефаҳмона иншоалло боварӣ дорам ки шуморо муваффақ мешавед шуморо ҳам соҳиби пул мешавед айноми додаратон муроҷиат кунед ба ин сини сол расидан ту бошӣ бо забону дуроз ба синшона гап мезанӣ беақл
من خطی گذاشتم بخشش بپرس. من یگان خطایی نکردم که بخشش پرسم. بخشش نمیپرسی ها؟ گوش که زمکی ابله تو سر تغییر و فکتا بلو میکنی میگردی فراموش نکرد ما تو ریزن 10 تاشم یا 20 تاشم یابم نیکی من مادر ما برادر ما هیچ وقت نمیابم و همین خاطر بیا درک شده خونه تنبره هم فکتا بلو که هم اوچه توفاتت کنه بخواه. Подписаться و لایک و کامنتاری رو فراموش نکنید. رجب علی ایبرانی